омадаи истодае? бале бале. Ягон касро ба дунболат наовардаи охир? Не, ман танҳоям. мо вақти зиёд надорем. боз ягон аҳмақӣ накунӣ. Не, ҳеҷ вақт. фақат зудтар. ҳар як дақиқаи ту ба умри духтари ту бозӣ мекунад. ягон кас дар ин ҷо ҳаст? аз ман натарс, ман ҷангалбонӣ ҳамин минтақа ҳастам. магар туро ягон кас асир гирифт? ту онҳоро намедонӣ, онҳо мисли як ваҳшиянд. аз ин маълум мешавад ки мо ин ҷо танҳо нестем. худоё тинҷӣ бошад. ин ба садои милтиқи алимона нест. натарс, ба фикрами дӯсти ман аст. шумо ҷангалбонед? бале. ҳамин ҷо хостем як шикор кунем. اسیر